Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Имрӯз ҳафтаи нав, рӯзи душанбе, соати 9:30. Мо интизор ҳастем ки минибус биёяд. Идриса бояд бара. Идрис навз намебина уже дар хона шишташ зад кардана, бояд фурӯя. Ами либосаша ки пӯшид тамом, бояд фурӯя. Анис ҳало моген. Анис шамол задагияй. Барои ами мегӯям ки имрӯз дар хона иста. Саломат боши Идрис. Ва шояд фақат Анис ягон ҷо бироем, барои ки дар хона вай майдаак зиқ мешава худаш тоқа. Агар Идрис боша, ҳамин Идриса ғам метияву чӣ мекуна. Идрис набоша, агар зиқ мешава. Агар ки янау мошини кабута дидеста бошен, кабути баланд дар ҳамунҷа садикай, дар пеши хонай. Вақте ки Идрис нав садик рафт, 3 сол пеш рафта буд ҳамун садик. Вале айрӯи ки аутизм дошт, вай садики оддӣ буд. Дигар перевод карданаш ҳамун интегратсион садик. ҳозир барои Анис фикр кардам ки ҳамиҷа наздикак, не ки маълум нест даниём аиҷа. Агар ки як хонаи нав ёфтем, маъне надора иҷо омадан. Вас худи садика маъқулам нашида буд рости гап. Ҳама саҳар қати ба велик и мактаб бачаҳои гимназия. Дар пеши хона гимназия. Кӯдакои инора воспитанияшон дигай, приоритетҳои зиндагишон дигай. Ина омад. Боси зард мебиёз мебара Идриса. Идрис ҷо нарои. Остан як чӣ мехостам нишонтон тим ва савол кунам. Ман динаш фанели кӯдакоро ҷамъ кардам. Дар иҷа биромад ҳамаш либосҳои Анис, либосҳое ки майда шидагиянд. И ҳамаш нест. Дар иҷа дар дуюм қатор ҳозир ҳамаша нишонтон медиҳам. Либосҳои Идрис чизе ки и полкаи Идрис, либосҳои Идрис чизе ки майда шид, ман гузарондам дар Анис барои соли дигар тобистон, тирамоҳ, баҳор. Ман маҳкам намекунам либосҳоро, барое ки хонаам қачанги зиёд надорам. Хонаи мо надорам вообще там Германия до назарам ки вообще зиёди хонаҳо чанг надорам. Барои ҳамин либосҳо дар ҷо меистанд. Тобистон пешаи пӯшидан просто як бор дигар мешона тамом. И ҳозираи Анис дар иҷа раҷо кардам. Иҷаам ҳамихе ҷинсое ки Анис ҳозир мепӯшад, ҷинсое ки камтар калона Идрис мондагия, ҷинсое ки тобистони дигар ё ки баҳорда мешаванд, носкиёш ва Идриса полкаш холӣ шид. Идрис бояд либос гирем. Иҷа дар хона пӯшак, пӯшда тобистон, ҳамиқа тобистон намонд дар Идрис. Танҳо 3-4 шорти ё шортиҳои обозишон, и майкои таҳ пӯшакаш, и биромадани ҳозира бисёраш остиндрозай. Тобистони дар Идрис бояд либос гирем. Иҷаам ҳамихе ҷинсои ҳозираш бисёраш бо дастиркан ва ҷинсое ки зимистон мешаванд. Носкиёшам ҳамихе ба сортировка мекунам. Носкиёи ҳозира, носкиёи зимистона, таҳпӯшош ва и поёнда ҳамаи чизе ки майда шидагия дар Анис. И шкафи поёна ҳоли ҷон накардам. И шкафи поёнам дидан дар кӯла. Дар иҷаам ҳастанд чизое ки дар Анис майда шидагиянд. Мебуровам. Ман мехостам гуфтам ки ман ин чизоро мехоҳам ки ягон кас дар тиём, намедонам, шояд ки ягон кас дар Германия боша ва кӯдакдор шавем ба қарибӣ. Шояд ки ягон зан ҳомиладор аст. Чизои Анис ҳамаш наванд. Ман метавонам ёро дар eBay монда фурӯшам, не ки вақти eBay фурӯшию eBay дар мондан сурат гирифта надорам. ҳозир ҳамаша нишонтон медиҳам. ина ҳамиқа чизо биромад дина ай шкафи Анис. И чизои размери 92-98 иҷа дамда. Ай беғарзи иё ма дар зал дорум як шкафи либос қатӣ иҷа дамда. Ай размери 56 сар мешавад то размери 92-98 дар иҷай. ҳозир камтарак нишонтон медиҳам ки либосҳо вообще чӣ состояния доранд. Либоса дар Германия мумкине ки фурӯхтан дар иҷа медароен. Вайта категория Familienkind und Baby, Bad Baby Kinderkleidung.
дар Германия як чизи оддӣ ҳаст, ки одам либосша мефурӯша, аз бас ки кӯдакҳо камтарак мепӯшанд. Например, инаи шлафансок, размери 74. Нигоҳ кунед состоянияша чӣ хел нағз. Кӯдак ҷазир намекунад зиёд. Ҳамин сабаб фурӯхтани либос дар Германия як чизи оддӣ, пӯшидани либоси як кӯдаки дигар ям як чизи оддӣ аст дар Германия. И секонд хенд нест, и просто вақте ки либос состоянии нав дора. Ма рости гап вақт надорам ки дар иҷа монам, фурӯшам. Например, ҷинсам чизи қиматаи 14 евро. Барои ҳамин мехоҳам ки ягон кас дар тимами либосора ман меёбам ки дар ки роӣ кунем ҳамин либосора, вале аввал мехостам ки ай подписчикои худам пурсам, шояд ки ягон оила дар ҳамин Германия ҳаст ва ба қарибӣ фарзанддор мешаванд. Либосои анис ҳамаш наванд. Ман дилам намешавад ки ёра дар контейнер дилам намешавад бурда партом. Инаи либосо и ҳози камераи ман чуто слишком эффектша. Инаи ҷинсош навай. Мисол мегирем. Инаи майка. Леҷа барои шав хуравак дора. Иша мудай рост ман падака калган муда дар кор нашид. Вот ҳамаи чизои анис нав. К примеру, ина ҳамин размераш 74, анис уқа зиёд намепӯшид. Куда либосои идрисам ма мехеда ҳар кас тақсим када будам ва вақте ки анис шид мо либос надоштем, ма ай сар ҳамаро харидаем. Ана ки ягон кас додам дар курам без проблема метавонам ҳамаи либосоро фурӯшам, барои ки либосои анис беҳад зиёдан, качествои нағзан, фирмои нағзан. Иҷада и тарафда безрукавка, иҷадамда ҳамихе иҷа ҳамаи чизои майда, инаиҷа чизои барои вообще бебикои майда. Иҷадамда ҳамихе нами чизошам ҳамаш наванд. Ҳар яктаира ман фикр мекунам ки нишонтон наметиҳам, не ки биненда вот тут размер 74, баъзе иҷадамда баъзе размерҳои 74 ҳастанд. ҳамаи чизои анис состоянияш вочин даже хорошан. Кӯдакҳои ман чиза либоса наваз мепӯшанд. Барои навтаваллудо ма ҳамаро намебурорам. Иҷадама либосако дорам барои навтаваллудо. Ини хеле майдака тоже нав. Иҳора шумо медонед ки кӯдакҳо вообще як моҳак мепӯшанд, тамом як моҳ бо ҳар даме ки мешӯй топ-тоза саб сафед истодагия. Шама мехе майдаки серияи хеле чизош беҳад бисёранд. Барои ҳамин агар ки ягон кас дар кор боша, ягон кас дар Германия боша, нависен. Ман илтимос дар бораи Тоҷикистон нанависем, барои ки ин чиза нереально Тоҷикистон рӯй карда. Ман ба ҷону дил роӣ мекунам, не ки вообще нереально ин чиза Тоҷикистон рӯй кардан. Потому что, во-первых, границаҳо маҳкамаи, во-вторых, мо ягон шинос надорем ки ёра Тоҷикистон бара. Инаи чизои тобистонаи анисай. Тобистонош вообще нав истодагиам. И пешбандак дар иҷа беҳад зиёд дора. Чиам дора, колготкиам ҳаст. Инам ё ҳамашама нав харида будам. Зиёди либосои анис ай H&M, ай Family и инаи чиза очам рӯи карди. Тоже качествоаш беҳад нағзай. Ҳам Идрис пӯшид, ҳам анис пӯшид, не ки ранг вообще дига нашиде. Очам ай Тоҷикистон рӯи карда буд. Яма мехе. Барои ҳамин ягон кас дар яки дар кор боша, ё ки шумо ягон каса дорем ки дар ҳамин олмон бошад ва ҳамин либосако дар коршон боша, марҳамат гап занед. Ман без проблем роӣ мекунам, ягон пул намегирам. Роӣ карданам ай худам ба воситаи Hermes роӣ мекунам ва агар ки ягон кас ай подписчикои ман набоша, ман бо меёбам ки дар ки пешниҳод кунам ин либосоро, барои ки мо бо ҷудо группа дорем, группае ки ҳамин кӯдаки майюбон. Дар уҷа ман метавонам ин либосоро пешниҳод кунам, ягон кас мегира мебара. Курткаам зиёд дорам. Куртка, безрукавка. Иҷа ҳоли ма бо ҳамаи чиза ҷамъ накардам. Инаи курткачашам ҳамақа кам пӯшидагие ки нигоҳ кунед. Мики Маус и ҷудо мешавам.
ба бо часпонда мешавад. Камерамо поён кунам. Носкиём ҳастан. Носкиё янисам наванд, барои ки кӯдак намепӯшад зиёд. Вот Микки Маус, дрыныш гармак уплотнённые. Я мамихе як 2-3 моҳ пӯшидем ки янис калон шид. Кӯдаки ман дадам мехари тобистон, зимистон худаш ами 2-3 моҳай мепӯша и всё. И хеле курткаҳошам ҳастанд. Да иҷа безрукавка ҳаст, да иҷа безрукавка ҳаст. Ҳоли бо полкои либосаи ами тирамоҳина зимистонамона дидам дар кӯре, да уҷаам хеле либос зиёд дорам. Баъд бо як чизи дига мехостам ки саволтон кунам. Гирам ҳозир ёро бояд дар шкаф ҷӯбаҷӯ кунам. Ям дина носкиё янис промад. Чизе ки майда шида. Ман дутайне хеле шлафзак дорам. Германияда. Ассалому алейкум. Guten Morgen. Не, хеле шлафзакван кӯдаку да дрынш хов мераванд. И барои ки кӯдак бисёр меҷунба ва кӯпараи болои рӯш мегира. Мешава ки кӯдака дар болои ҳамин дар дрини ҳамин мемонен, маҳкам мекунен, и хов мерава гармака. Да иҷа ман сафедшам дорум, сафедаш камтарак видаш уже бесебак шидагӣ, барои ки сафеда анис беҳад бисёр мепӯшид ва да садик мепӯшид. Да садик буд да булуш. Анаи сер да ман харидам, анис уже намехост дига да шлафзак хов кардан. И сер вообще напанав истодагӣ. Барои ҳамин касе да ки дар кор бошад, визо накашида ма да нависен. Шумо метавонед ки дар инстаграми ма нависен. Ма да иҷа мемонам ки инстаграми ма чи аст. Метавонед дар инстаграм мара ёбед ва марҳамат. Ма мегирим рӯйтон мекунам як коробка када. Худам рӯйтон мекунам. Фақат адресотон дар кор мешава тамом. Ҳамин хеле мехостам як влоги кӯтоҳака кунам. Вақте ки либосоро ягон кас гирифт рафтан, ман номи влогма дига мекунам ва менависам ки либосоро ҳамаро гирифтагиам. Иҷа, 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 иҷа. Дута шлафзак. Ҳоли ма бо мекобум куртка. Иҷа дамда. Ине хеле попӯшияку дора. Бо анис дора попӯшие ки майда шидагиам ва ёам мекобам тоза када ҳамаша мемонам. Либосоро ман ҳамаро шуштагӣ мондагиам. Хоинага бо як бор дига мешум. Не ки ба фикрам ки касе ки гирад все равно мешува. Иҷа джинс бисёр дора. Да ин тарафам ҳама хеле джинс дора. Ҳамин либосои майда вообще бисёран. Майдош напанав истодагӣ. Ина иҷа да тобистона, зимистона, тирамоҳина ҳамаш ҳаст. Ман ин либосоро метавонам ки без проблем да eBay 50-60 ҳатто то 70 евро фурӯшам, барои ки либосои анис навам, фирмошонам нағзам. Вале аввалаш да мехостам ки айбак бишком пурсам. Шояд ки да ягон кас дар кор бошад, ҳамин ҷо касе ки да Германия ҳаст ва либосои кӯдака беҳудаш мусум сарф накунед, нахаре ма рӯйтон мекунам. Баъди ки нашид ма да группамон менависам, ай уҷа ба фикрам ки ягон кас мегира ҳатман. Баъде ки ягон чизаш монд, агар метавонам ки фурӯшам, не ки барои фурӯхтан ма вақт надорам. Аз ҳамин сабаб шумо агар ки ба қарибӣ фарзанддор шавем, ин либосо бисёриаш барои бачаам нависен, ма рӯйтон мекунам. Анис да иҷа алфавит хонистай. Бахшиш барои овозо. То видеои оянда. Хай.